Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сеҳату саломат ҳастед. Бонувони азиз, имрӯз баҳри шумо коллагени ширкати Атомиро пешкаш менамоям. имрӯз оиди коллаген маълумоти кофӣ медиҳам. Коллаген чӣ фоидаҳо дорад? бо воситаи коллаген афзоиши мӯй меафзояд ва ноустувории мӯй кам мешавад. зеро коллаген ҷузъи муҳими бофтаи пайҳост, ки истифодаи он сифати бофтаи пайвасткунандаро, яъне устухонҳо ва пайвандҳоро беҳтар мекунад ва инчунин коллаген илтиҳоб ва дардҳои имконпазирро пешгирӣ мекунад. ғайри ин, бонувони азиз, шумо метавонед дар ширкати Атомӣ бо мо ҳамкорӣ кунед, маҳсулотҳои беҳтаринро дастрас намоед, монанди коллаген, женшен, хемохем, спирулина ва ғайраҳо. барои маълумот, барои закази маҳсулот, барои кор кардан ба рақамҳои рӯи экран нависед, якҷоя ҳамкорӣ мекунем. Может, ты расскажешь, что ты лепишь? Покажи, что ты уже слепил. Это кто? Бонни. Ну, хоть скажи, кто это. Ну, Бонни из аниматроника. Ну вот. Иди на кухню. Выходит, готовы будет. Что мне готовить, я не знаю, они быстро готовятся. Когда они готовы, когда они... Да? азиз, имрӯз қадди шумо якҷоя анҳами чудо-средствая проверка мекунем, ки чӣ гуна аст. баъдан ман шумо артикулаша мемонам. агар бароятон писанд биёяд, метавонед аз Wildberries харидорӣ кунед. духтаро, задачаи мо, яъне вазифаи мо, анамина бояд ҳамин рӯз тоза кунем. ҳамин решоткаҳоя бинед, баъди шашлик пухтан чӣ хел чиркин шуд, ҳам равғанин, ҳам часпидагӣ. ҳозир ҳамина кани мебинем тоза кардан мешавад ё не. ана духтаро, ҳозир як қошуқи дигар илова мекунам. шу чайник вазифаста. И щетку принеси для посуды, Настя, длинненькую. ина дидед чӣ хел жир кати мубориза бурда истодааст духтаро. ина
ана духтаро ина бинед. об гарм ба ҳамин хотир ман наметавонам сахт тоза кардан. Ина бинед. Ана ина бинед чӣ қадр рафта истодааст. ҳозир ана духтаро дидед? Ана ҳамин гуна тоза мешавад. Ана духтарои азиз, дида истода? Вообще чистит хорошо. Меканад ҳами хел чирка. Лучше, чем азилу, да. Ана духтаро. Бояд тақрибан ним соат истад ёки 20 дақиқа. Ана духтаро, ина бинед. Ана хел чирк рафта истодааст. инҷо бошад духтаро самбуса омода карда истодаем. Секрети хамири самбусаро бисёриҳо мепурсанд. Барои хамир резонак шуданаш мо зуволая вақти тунук кардан ба орд намечошему крахмалкати хамира тунук мекунем барои слоёнӣ шуданаш. Специальный крахмали пишевойкати тунук мекунем духтаро. Беҳад самбусаҳои слоёнӣ болаззат мебиёяд. Честно, я хочу вам правда сказать, то, что я трогала просто это мамин это iPhone. Еще острый перчик. Две штучки острый перчик.